бо мақсади назорати ташрифи донишҷӯён ба дарс кормандони шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқу вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони мақомоти милитсия дар якҷоягӣ бо омӯзгорони донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд дар донишкадаи мазкур чорабинии маърифатӣ гузаронданд. самти дигари чорабинӣ таъсиррасонӣ ба сифати таълим гуфта мешавад. кормандони шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқу вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҷиҳати санҷиши иштирок ва раванди давомнокии донишҷӯён ба дарс дар донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд чорабинии мақсаднок гузаронинданд. тавре дар ҷараёни чорабинӣ маълум гашт, дар ин самт роҳбарияти донишкада ва ҳайати омӯзгорон мунтазам корбарӣ менамоянд. Саривақт ташриф овардан ба дарс, бо худ доштани аёниятҳои хониш ва риояи пӯшидани либосҳои тавсиявӣ меъёрҳое мебошанд, ки барои донишҷӯён Вазорати Маориф ва илми ҷумҳурӣ муқаррар кардааст. имрӯзҳо дар се факултети донишкада, иқтисод ва технологияи инноватсионӣ, тиҷорат, гумрук ва ҳуқуқ ва молия ва ба ҳисобгирӣ бухгалтерӣ мутахассисон омода мешаванд. зимни чорабинии мақсаднок дар донишкадаи мазкур якчанд нафар донишҷӯён ба дарс дер омаданд ва дигар ҳолатҳои вайрон намудани талаботи хониш ба қайд гирифта нашуд. роҳбарияти донишкада иттилоъ доданд, ки дар ин самт ҳамарӯза корбарӣ менамоянд. аз ҳисоби омӯзгорон назди даромадгоҳ навбатдорӣ ба роҳ монда шуда бо донишҷӯёни деромада корбарӣ карда мешавад. ҳамчунин дар саҳни иншооти таълимӣ шиёру овезаҳои огоҳкунанда насб карда шудааст. дар асоси нақша чорабиниҳои муштараки мақомоти корҳои дохилӣ ва маориф ҷиҳати сифатнокии таълим, таъсиррасонӣ дар баланд бардоштани масъулияти донишҷӯён пайваста чунин чорабиниҳои пешгирикунанда гузаронида мешавад.